Салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Барселона бозиҳои бебухти худро давом медиҳад ва холҳои лозимаро дар ҳисобаш ҷамъ меорад. Дирӯз дар Манжуик дар иҳотаи мухлисони Каталонӣ Барселона Хетаферо меҳмондорӣ намуд ва ғалабаи минималиро соҳиб гашт. Ин натиҷа бори дигар аз иродаи қавии ҳайат пас аз талаффутҳо ишора мекунад ва мо имрӯз тасмим гирифтем оиди рақобати доиршуда ва хабарҳои нав атрофи даста ба шумо маълумот диҳем. ҳатман нобуд нашуда моро то охир ҳамроҳ бошед. бозиҳои ҷаззоби аврупоӣ баргузор шуда истодаанд. Аз Ла Лига то ба Премер Лигаву Серияи А. Тамошои тамоми бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. Онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. Ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад. Дар аввалин ҳисобпуркунӣ то 8000 сомони бонус бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. Силкаи лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар даври ҳафтуми чемпионати Испания Барселона бо Хетафе дидор анҷом дод ва ин бозӣ воқеан таҷассумгари рӯҳи футболӣ буд. Мубориза, маҳорат ва ҳамлаҳои хатарнок. Мизбонон аз лаҳзаҳои аввалӣ бо эҷоди чанд лаҳзаи хатарнок омили худро нишон доданд. Пеня дар дарвозаи Барселона аз ӯҳдаи вазифаи худ ба хубӣ баромада тавонист, аммо нилнуриҳо бори дигар собит карданд ки рақибонро барои иштибоҳи худашон чӣ хел бояд ҷазо диҳӣ. партофти олии Кундеро Левандовски ба хубӣ истифода намуд ва тавонист Барселонаро пешсаф кунад. Дар ҳуҷумҳо дида мешуд ки чӣ хел Ямал ва Рафиня дар ҷаримагоҳи рақиб ба мушкилиҳо дучор шуда истодаанд. Нимаи дуюм идомаи муборизаҳо буд. Барселона ҳамла мекард, аммо ба назар мерасид ки онҳо инро бо захираи қувва анҷом дода истодаанд. Рафиня ва Ямал дар нимаи дуюм фаъолтар шуданд ва дарвозабон Сория дар мавқеи лозимаи худ буду дастаи худро аз голҳои муқаррарӣ ҳимоя мекард. ҳатто вақте ки чунин ба назар мерасид ки каталониҳо метавонанд фоидаҳои худро густариш диҳанд, имкониятҳои мисли Гарсия ба хато табдил мешуданд. дар охири бозӣ Хетафе кӯшиш кард ки бозии худро аз нав нависад, аммо ҳама кӯшишҳояш бенатиҷа буданд. Даста албатта мушкилиҳои ҳамла дошт ва лаҳзаҳои муҳим мисли Майорал натиҷае надоданд. Ин бозӣ намунаи барҷастаи он аст ки чӣ қадар муҳим аст ки диққатро нигоҳ дорем ва шонси худро истифода барем. Барселона бозии классикии худро нишон дод, аммо ҷое барои андеша дар бораи камбудиҳо гузошт. барои Хетафе ин дарс шуд. Футбол ин на танҳо бозӣ дар замин аст, балки таҷассумгари кӯшиш аст ки шояд бунёди муваффақият дар оянда бошад. Ханс Дитер Флик назарашро дар бораи вазъияти дарвозабони асосии Барселона баён кард. Ёдовар мешавем ки Марк Андре Тер Штеген ба муддати 7 то 9 моҳ аз сабаби ҷароҳат аз ҳайат берун шуд ки ин барои даста мушкилии ҷиддӣ меорад. Дар робита ба ин дар расонаҳо дар бораи интиқоли Войсех Шесне ки омода аст ба Каталония шартномаи яксола ба имзо расонад пайдо шуданд. Ба навиштаи Фабрицио Романо дарвозабони полшагӣ аллакай розигӣ додааст ки барои 1 сол бо Барселона шартнома ба имзо расонад. Шесни имрӯз ё ин ки пагоҳ ба Каталония омада аз муоинаи тиббӣ хоҳад гузашт. Дар бозии дирӯза бо Хетафе Иняки Пеня дар нақши дарвозабон беҳтарин худро нишон дод. Флик таъкид кард ки ман танҳо дар бораи бозингаре гап мезанам ки дар дастам ҳастанд ва Иняки дарвозабони мо аст. Имрӯз ман хушҳолам, зеро мо боз 3 хол соҳиб шудаем. Иняке ки танҳо 25 сол дорад намунаи истеъдоди ҷавон мебошад. Бо ин ҳол даста аҳамияти таҷриба ва мавқеи калидиро эҳсос мекунад. агар чизе рӯй диҳад, ба мо дарвозабони бо таҷриба лозим аст. мо бо Деку дар ин масъала баҳс мекунем ва дар ин мавзӯъ андеша мекунем. мо фаъолона дар ҷустуҷӯи роҳи ҳал ҳастем, афзуд сармураббии Барселона. хулоса ин вазъият аҳамияти нигоҳ доштани рӯҳи dastavӣ ва пайдо кардани қувва дар замонҳои душвор таъкид мекунад. ҷавонон ба монанди Иняки метавонанд нигоҳи тоза ва имкониятҳои нав оранд, аммо таҷриба низ унсури муҳими муваффақият боқӣ мемонад. Барселона бо идомаи ҳаракат ба сӯи пеш меравад ва пеши онҳо пирӯзии нав интизор аст. ба ақидаи шумо ки ҷойгузини сазовори Тер Штеген дар Барселона шуда метавонад? ҳатман дар ин бобат фикру назари худро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.